доктор, прямой эфирът не стайко. Assalomu alaykum barodar aziz. Qo'yam medru medru yak 10-20 nafarcha misol qilmisan. Assalomu alaykum sheroinlar. Zinda bo'lishim akasa. Iltimos durud yak layka zerkini layka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ashir azizim. Yoz malla ключ etmetim iltimos durud. Ana chikro. Навстам номерои картара. Ol bidurin майда bidurin баъд иншоалло ки мавзӯъро сар кунем оиди бемориҳо. Oidi bemoriҳo. Аши модератор дмонем, короче. Ключи дудем дурам маламатика. Метону ки короче номер телефона бинависем. Салом дӯстони азиз, ин ман ҳастам доктор Беҳром Маҳмадҷонов. Ҳамеша тансиҳати хонавод бошед ва ҳеҷ маҳал дардро накунед. Сабаби будани мо дар канал ин дастгирӣ кардани бачаҳои муҳоҷири тоҷик. Ҳамеша бародарои азиз, дар куҷое ки ҳастед нестед, ҳама вақт танту сиҳат бошад ва ҳеҷ маҳал кас вақте ки агар бинед ки ҳолатон бад мешавад, метавонед бар ман муроҷиат кунед. Номери телефон 915 398 3268. дар ин ҷо наистем ки билетҳо қариб омадан. Бародарои азиз, мо билет дорем, билет 2000 5000 билет буд, аллакай 5000 билет аллакай 4000 мондагиаст. Билетҳоро савдо кардем. Иншоалло касе ки мехарад ай тобатҳои мо мисол барои он касо бепулай илтимос бидоред ана дастгирӣ кунед. Ва аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш карда бошад бидоред ҳамон лайкҳоро зер кунед, бисёртар хуб мешавад. Ман медонам ки то саҳар хеле аз просмотр мегирам видео, вале ана лайкҳоро зер кунед боз хубтар мешавад. илтимос. вақте мо сухан мекунем, гапҳои мо мисол ягон маънӣ надорад. Маънии манфиатоварам, не ки зараровар. Он мақсад. касоне ки билет мегиранд, тавбатшон бепулай. Иншоалло ки рӯзҳои наздик муҷо аллакай чуноне ки дар экран таҷикский клиника нестаги ҷо аллакай мешавад. Иншоалло вуҷуд мо мекушем. то ҳадди имкон ҷо мекушем. Албатта касоне ки ба доктор ниёз доштанд ё ки вақте мехоҳанд ки тавбат гиранд, мақсад дору коло системаҳошу чизе ки доранд, албатта метавонанд ки ба ман муроҷиат кунанд. Иншоалло ки рӯзҳои наздик мо мекушем биёнд маромад
5 روزа 7 روزа тобат мекунем, иншоалло бо гусулшон мекунем, ба кор фаъолияташон шурӯъ мекунам. Чун ки соат имрӯз барвақтар диромадем, вале кам аст, одам кам аст. Шомода ба канали доктор Азиздоми хизматрасони Рӯйгони доктор дер намонед. Беҳтарин дӯсти азиз, бо маблағи 10,000 аз хизматрасони Рӯйгони доктор истифода баред. Бале, беҳтарин дӯсти азиз, бародарон бидурӯен лайк аз зер кунем, чунки вақте ки лайк зиёд шуд, ҳамон қадар бинандагони мо зиёд мешаванд. мавзӯъ мегузорем дар бораи бемории гепатити Б-С. тамом чуноне ки шумо медонед, бемории гепатит ин беморие аст ки бемории гузаранда аст. албатта мо медонем ки дар Тоҷикистон аксариятмон бемории зарпарвин гузарондагӣ ҳастем. ин мақсад тамоми бисёр бародарони мо гузарондагӣ ҳастанд зарпарвина. вале гепатити Б-С чӣ маънӣ дорад? дар ҳамин шарт, дар ҳамин замона ҳозир бародарони мо шумо бениҳоят аз бемории гепатити Б-С бениҳоят азият мекашанд. бародарони азиз, аз ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки вақте ки шумо ба ҷойҳое ки дандонканӣ ё ки парикмахерҳо ё ки мақсад ҷойҳое мере ки оператсия карда мешавед, шумо хуб диққат диҳед, чунки аз инҳо одамизод метавонад сироят ёбад, сирояти бемории гепатит. ва ҳамин ҳафтаи гузашта ба ман бениҳоятҳо муроҷиатҳо шуд оиди бемории гепатити Б-С. вале шумо нигоҳ кунед ки даври пеш, вақте ки ман донишҷӯ будам, солҳои 2006-2007, ин беморӣ аллакай тобати худро надошт. вале ҳозирҳо бошад, аллакай бемории гепатити Б-С тобат дорад. агар начале стадияс бошад, бемории хело инсон тобат дорад, вале кӯшиш карда накуд, мақсад якум дараҷаш ки бошад, шумо ба тобати худ муроҷиат кунед ба гепатолог, яъне доктори ҷигар. баъзан бародарони мо баъд вақте ки мисол сеюм чорум дараҷа ки мешавад, баъд муроҷиат мекунанд ба мисол духтурон муроҷиат мекунанд, аллакай мубаддал шудагиаст ба сирроз печень. нигоҳ кунед бародарони, агар шумо дар ҳолате ки мақсад меравед анализ месупоред, нигоҳ мекунед ки дар анализ гепатити Б-С аллакай биромадагӣ аст, шумо метавонед ки аллакай муроҷиат кунед, тобати худро сар кунед. чунки вақте ки шумо тобат намекунед, ин беморӣ рафта мерасонад ба бемории сирроз печени, аллакай ҷигар аз кор мемонад. даври пеш ин бемориҳо тобат надоштанд, вале тобат доранд. албатта ки миқдори пулашон камтарак калон аст, вале иншоалло ки шумо метавонед худро ёрдам кардан худро метавонед, чунки аллакай ҷигар кор ношоям шудагиаст, метавонед худатонро раҳо ёбед аз ҳамон беморӣ. бемории гепатит аз куҷоҳо гузаштанаш мумкин аст? вақте ки шумо ба дандон пизишк вақте муроҷиат мекунед, вақте дандонро меканад ё ки мекунад, аз ҳамон ҷо шумо сироят меёбед, яъне аз шумо мегузарад. чунки вақте ки мегузарад, шумо тасаввур кунед ки шумо бемории гепатитро намедонед, намефаҳмед, ва фақат ба воситаи хун ба хун аллакай гузашта метавонад. ва барои ҳамин бародарон ман гуфтааст будам ки дар ҷойҳои дандонканӣ, вақте ки дандони шуморо ба ҳамон аппаратҳо меканад ё ки дар ҷойҳое ки укол мекунед, мақсад
укол мекунед ё ки ҷойҳое ки мақсад шумо парикмахер шумо ба ҳамон қайтиё ки лезва шуморо сартонро паст мекунад. аз ҳамон ҷо шумо сироят меёбед. вақте ки шумо аслан камтарак одами ҳар як одамизод бояд ки мақсад маълумот камтар дар бораи худашон бояд маълумот дошта бошанд, чунки вақте ки худат аллакай ба як ҷо муроҷиат мекунӣ бояд навистан даркор ки пас бояд худат донистан даркор ки ту бояд аз куҷо беморӣ сар шудагиаст. барои чӣ? Барои ки ту вақте ки навистӣ ки мақсад фалон числа ман фалон ҷода сар паст кардам, вақте ки аллакай вақте аз ҳамон ҷо ки беморӣ мегзарад ба худат метавонӣ ки мақсад ба фалон ҷо муроҷиат кунӣ ё ки мисол аллакай метавонӣ ба суд додан ё ки метавонӣ муроҷиат кардан ба ягон мақомот, чунки аз ҳамон ҷо сарчашмаи ин беморӣ аст. ва ин бемории гепатит бениҳоят нозук аст ба монанди ВИЧ, СПИД, сифлис ва дигар бемории гузарондаe ки мақсад мегузаранд ба организми инсон. ва ҳама вақт ман кӯшиш мекунам ба шумо фаҳмонам ки бародарони азиз, ҳама вақт кӯшиш кунед дар ҷойҳое ки мақсад шумо дандон меканед ё ки парикмахер ё ки сартонро паст мекунед ё ки укол мекунед, ҳама вақт кӯшиш кунед шумо бигӯед ки мақсад ҳамин ҷойҳо мақсад шумо лезватонро алиш кардед ё ки шприцтонро алиш кардед ё ки набумонед, шумо кӯшиш кунед ҳама вақт барои саломатии худтон ҳама вақт бояд шумо ҳушёру зераку доно бояд бошед. бародарони азиз, ман охирон баъд чиятонро мехонам, сообщениятонро мехонам, комментариятонро мехонам, навистан гиред шумо. ва аз ҳамин сабаб бародарони азиз, шумо ҳама вақт зираку доно бояд бошед, вале аллакай қарибу ҷароҳои ҷигар мурдагӣ ҳастанд, дигар ягон чиз пасад кардан наметавонед. бемории гепатити С ин дар тамоми беморхонаҳо бо ручкаи сурх хат кашида мешавад. агар аҳамият дода бошед, Закариё Шихр дар ҳамин эфир истод, ман вақта муаррифӣ мекунам иншоалло. барои ҳамин бародарони азиз, ҳама вақт кӯшиш кунед шумо зиракию доногиро аз даст надиҳед ва мегӯянд ки ҳар моҳ Алишер чира Фарид Рустамови дигарро удалид накард, чунки ваё бародароам моншо навистан гиранд, удалидшон накард. Закариё доктора илтимос удалидш накард. ва ҳама вақт бояд шумо зиракии доногиро аз даст надиҳед, фақат ҳушёр бошед. ва доктор вақте мефармояд ки 6 моҳ 2 бори чанд боре ки анализ бурдан даркора, ман як чиро намефаҳмам ки бародарони мо шумо барои дигар корҳо бошад, аслан мисол сум меёбанд, вале барои мисол чӣ мегӯям, барои саломатии худшон ҳеҷмаҳал кӯшиш мекунанд, ирӯз мешавад, паган мешавад, ҳеҷмаҳал ки корро кардан даркор нест. ма боз ҳам мегӯям бародарони азиз, барои саломатии худтон ки пула жилет накунед, рафта анализотонро супоред, ва чунки ҳама вақт дар контроли дар организми худ бошед. ин буд бемории гепатит. дар бораи бемории гепатит гапҳо бисёр ҳастанд, вале мардуми мо ки мақсад то охирша ки гӯш намекунанд, ҳамаи короткие чёткаи ястан кӯчика пирусо гуфтан гузаштан даркор аст. дар ҳамин ҷо бародари мо шумо Закариё, доктор Закариё ки шогирд аст,
ҳамҷа иншоалло ки рӯзҳои наздик дар бораи бемории анемия, яъне бемории камхунӣ мегӯянд. Дар бораи бемории анемия рӯзҳои наздик иншоалло ки як видеоэфири хуб карда мемонед. Насиб боша оям суҳбат мекунад, мо савол-ҷавоб мешавад. Иншоалло дар оин видеоро дастгирӣ кунед, поделиться кунед. Иншоалло ки ютуб канала хубш мекунед. Мақсад бародаро биранд дастгирӣ кунад. Мақсад барномаро дастгирӣ кунад. Вале бародаро имрӯз мо насиб бошад чӣ кушодем? Телеграм канал кушодем. Касе ки намедонад маромад биёяд подписатсия кунад дар телеграм канали мо. Яке рафта агар ютуб маҳкам шавад, вале шумо метавонед дар телеграм канали мо обуна бошед. Метавонед хабарҳоро дар ҳамоҷода ёфта метавонед, видеоҳои нав ба нав. Ва бемории сифлис. Дар бораи бемории сифлис ҳам якчанд сухан гӯем, бисёртар хуб мешавад. Алишерҷон ҳамҷода Закариёро баъд ҳаму бародаре ки мисол далишон кардем, илтимос далишон накунед, чунки ино подписчикои худанд ҳама вақт барои дастгирии канал иншоалло. бародаро боз як борига мегӯям ки рӯзҳои наздик иншоалло ки кушода мешавад клиникаи мо оиди табобатҳо. Яъне рафта шумо мақсад ҷое надоред ки мақсад яке рафта агар мақсад шумо бемор бошад, яке мақсад шуморо дору гуфтанд дар 5 рӯз ё 7 рӯз шумо метавонед муроҷиат кунед. Иншоалло ки мо метавонем табобат гирифтан. ва барои ҳамин бародаро бироед поделиться кунед, билетҳоро харидорӣ кунед. Иншоалло ки вақте ки клиника ки кушодем ва клиникаи дигарша ки кушодем, касоне ки ҳастанд меоянд табобатҳош бепулай. Ман гуфтам дар ваъдаам меистам, вале ин ки мо мекушем аллакай аренда мегирем. Яъне арендаш бениҳоят ва ман кӯшиш мекунам ки ҳамин бародаро аз дасти ман розӣ раванд. Ва касоне ки мақсад пул пардохтагӣ нестанд, мақсад албатта ки билет харидагӣ нестанд. Ва касоне ки билет харидагӣ ҳастанд, албатта метавонанд бениҳоят муроҷиат кунанд. Ҳама вақт дастгиришон мекунем иншоалло. ва ман аз суханем барнагаштам ва барнамегардам. ва ҷойҳои масҳаб кушода мешавад ва кардиолог аллакай духтури кардиолог ҳам ҳаст. духтури кардиолог ҳамҷо аллакай беморони хушак мехомонад иншоалло. ва касоне ки аз бемории кӯда ранҷ мекашанд ва ёро метавонед ки муроҷиат кунед аллакай. рости имрӯз ба якчанд блогер занг задем, суҳбат кардем, гуфтем оиди камтарак реклама кардани канало. Намедонам аз чӣ сабаб бошад, нозу бозоршон бениҳоят бисёр аст ки дигар рӯзша дигар занг назадем. ва ягона одаме ки мақсад хай дӯст монд, ин бобоҷон аст ки иншоалло бобоҷон рӯзҳои наздик видеоро бо мегузорад. видеоро дар ютубаш мегузорад, иншоалло ки дастгирӣ мешавад. ва ман ҳама корҳое ки мекунам кӯшиш мекунам ки ҳамин видеоҳо ё ки як манфиате дошта бошанд нисбати шумо. вақте ки ман сухан мегӯям, кӯшиш мекунам суханҳоро барои шумо як манфиате дошта бошанд. албатта зарур аст ки мақсад ман медонам ки мақсад баъзан бародарои мо шумо намедонанд чӣ кор кунанд дар шаҳри Москва, вале ба проблемое ки дар клиникаҳо, больницаҳои шаҳри Москва ва дигар областҳо гирифтор мешаванд, намедонанд ки чӣ кор кунанд аз он проблема буранд. ва боз як борига мегӯям ки дар ҳолате ки давлени баланд шуданд ё ки температураи баланд ё ки открытый перелом, закрытый перелом, ин чизо ки бошад ё ки авария ки бошад, бародарони азиз, шумо метавонед скории помоща занг занед. Скории помощ ҳама вақт бепул аст. Вақте ки
скорый помощь мегӯяд мақсад шуморо намебарад, шумо нагӯед ки мисол отказ нависед. Скорый помощь мақсад ҳеҷ маҳал отказ шуморо қабул намекунад. ҳатман ки мегирад ба больница мегирад мебарад. вале дониста гиред ки шуморо скорый помощь то 3 рӯза бепула шаҳри Москва ҳамин ҷо аст ва дигар шаҳрҳои Россияам ки бошад ҳамин ҷо аст. бародарҷон Шаҳбоз дар WhatsApp бинавис, бовар кунед вақте ки WhatsApp-ода ки бисёр сообщение ки мебиёяд, ин шава вақте як бор мехонам шуга фаромӯш мекунам. ва ҳамин усулҳое ки ҳастанд истифода баред, вале дар ҳолатҳое ки мебинед ки ҳолатон нохуб аст, метавонед ки скорый помощам занг занед. ва баъзан бародаро занг мезананд, мегӯянд ки скорый помоща занг задем наомад. вақте ки шумо скорый помоща ки занг мезанед, шумо кӯшиш кунед скорый помоща сохранӣ кунед голосовойша ё аз кадом минтақае ки мақсад аз кадом минтақаи мисол Москвае ки Московская област аст, ҳамон районаш. шумо сохранӣ кунед, метавонед доказат карда ва ёро метавонанд ба ҷавобгарӣ кашида шаванд. муддати 22 минутест ки мо камтар суҳбат кардастем ва дар бораи бемории сифлис. бародарои азиз, дар бораи бемории сифлис ин гуфтанӣ ҳастанд бародарони азиз ки бемории сифлис инам бемории гузаранда аст, вале аҳамият дода бошед. бисёр бародарон ба ман муроҷиат мекунанд, вақте ки муроҷиат мекунанд аллакай ҳамадан фаҳмо аст ки мақсад аз бева мегзарад. бева вақте ки гулияше бошад, бева ба худ мегирад, вале аз ҳамун бева мегӯям гап камтар дағалтара, вале ба ҳамун ҷавоне ки бо вай ҳамхоба мешавад, ба вай гузаштан мумкин мегузарад албатта. ва бародарони азиз, вақте ки шумо дар ҳамин ҳолатҳое ки мешавад ки албатта медонед ки ин ҷисми ҷондор ҳамавақт қарор нест. вақте ки шумо ягон ҷо меравед, илтимос аз ҳама шумо хоҳиш карда мешавад ки шумо бояд бо худ резин дошта бошед. резин вақте ки шумо доред, аллакай хела хатона безопасни карда метавонед. илтимос ҳамин корора аз даст надиҳед, ҳамин зиракию донагиро аз даст надиҳед, чунки ин беморӣ вақте ки бар организми инсон мегзарад, бале тобат меёбад, вале антителаш мемонад. баром қара бародарои азиз, илтимос аз ҳама шумо хоҳиш карда мешавад ки бодроен вақте ки шумо агар ҳамин истифода бурдед хати ҳамин беваки ҳамхоба ки шудед, шумо кӯшиш кунед ки ҳамун резина истифода баред, ҳамавақт бо худ дошта бошед. вақте агар хелат бинед ки камтарак гулияши гуфти капирасо, ҳамавақт истифода баред, хубтар мешавад. чунки ҳамин вақтҳои охир ман бисёртар ба ҳамин бародаро вақте ки тавбат менависам, хеле тавбати дуру дароз дора, ҳамирам бо дараҷанокӣ дора. вақте дараҷанокиш мисол аз ҳад ки мегузарад, аллакай одамизод я спасад кардани ҳамун инсон беҳад мушкил аст. вале агар пеш аз оне ки мисол ба шумо ба духтур муроҷиат кардани бошед ва дар бораи ин ё он беморӣ, албатта ки ҳамн названи мавзӯи ҳамун беморӣ дар интернет занед ва бидроен бинед ки кадом намуди шакл дорад. албатта ки дар бораи бемории пӯрка ва дигар бемориҳо як бор занед, бинед ки кадом намуд беморӣ аст, чӣ тарз намуд аст, ҳамаша дида роин хубтар мешавад, пеш аз оне ки мақсад шумо ба духтур муроҷиат мекунед. вале бародарони мо дар ҳамин, ман намедонам аз чӣ сабаб бошад, чишон камтарак хафа нашаванд бародарон, рафти донишшон камтарак сусттарак аст, чунки хай шояд ки кор дошта бошад, шояд ки намедонам чӣ сабаб бошад. вале мегӯянд бародарони мо шумо ки
мо савод надорем. Албатта ки одамзод вақте чашмони бино ва ё гӯши шунаво дошта бошад, албатта ӯ одама бесавод гуфтан дар кор нест, чунки одамзод бо худ қабул мекунад, ҳар як гапи инсонро қабул мекунад, вале дар ҳолатҳое ки зарурӣ мақсад ҳамон гапро гуфтан наметавонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Акасали сози туро хуб омадед. бародару азиз, инҷа бо як акрадуре медода доктори бемориҳои гӯшу гӯрӯи бинии даҳона ин Далил Ҳусейнов ҳамин абдуро як каналш як 700 чанд ҳазора подписатсия кунед, дастгириш кунед, бисёр хуб мешавад. вале иншоаллоҳ ки рӯзҳои наздик вақте ки мо шудем, албатта ки яккарам мисол ҳамкорӣ мекунем, қатъи иншоаллоҳ рафтумади хуб мекунем ва бемориҳое ки мақсад оиди гӯшу гӯрӯи бинии даҳон вақте ки муроҷиат мекунад, албатта метавонем ки мақсад биёем. Иншоаллоҳ кӯшиш мекунем ки дастгирӣ кунем ва шогирдмон мисол Закариё ва дигар бародароне ки духтур ҳастанд, онро метавонам ки бо ман ҳамкорӣ кунанд. Иншоаллоҳ ки дастгиришон мекунем. ҳама вақт кӯшиш мекунем дар дастгирии як кас бошем. Албатта вақте ки то он даме ки мақсад ҳамо клиникамо мисол стройкаш тамом нашад, албатта ки мо иҷара аренда мегирем, дар аренда кор кардан рафтан мегирем. барои ҳамин бародаро биёед илтимос билетро харидорӣ кунем. Билет 2000 ё аллакай 5000 буд, аз 5000 2000 4000 монагай. албатта ки мо ба реклама ниёз дорем. Реклама мекунем иншоаллоҳ. дар ҳаминҷа 10 каса ҷа 17 лайкай бародаро вақте касоне ки медоред илтимос бидорем лайка зер кунед, чунки вақте ки шумо лайк мегузоред оид боз ҳам бинандагони мо камтар зиёдтар мешаванд. Лайкҳоро зер кунед, бисёртар хуб мешаванд. карта бо номи Беҳрӯз Маҳмадҷонович билетҳо 10000 бидорем харидорӣ кунед билетҳоро. иншоаллоҳ ки ва шумо тасаввур мекунед ман бояд хеле аппаратура намерасад, рости гап бояд аппаратура харидорӣ кунем. албатта ки вақте ки аппаратура харидорӣ кунем, иншоаллоҳ ки бо нархҳои дигар ҷоҳо, бо нархҳое ки дар дигар ҷо вақте ки хизматрасоният аз онҷо 100% гуфтан метавонам ки арзон мекунам. гапам ака 100% мақсадам гуфтан метавонам ки арзон мекунам ин корро. бовар ки ҳамин хеле мекунам ки иншоаллоҳ шумо худтон дар ҳайрат мемонед ва дастгирӣ мекунам конкретно. афсус ки оли билетон поли савдо шудаги нестанд, вале савдо мекунем иншоаллоҳ. бовар дорам ки савдо мераванд ва бародаро дастгирӣ мекунанд. бидорем дастгирӣ кунем илтимос. сабаби тез эфир шудани мо аз он аст ки мақсад мо дорем билетро савдо кунем. канали мо уҷа аллакай 5000 подписчик шудагай. бидорем подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. яке агар рафтаву ютуба маҳкам карданд, шумо метавонед ки дар телеграм доктор Беҳрӯз бинависед. Телеграм каналам уҷа аллакай шудагем, вале видео парсаги нестем. метавонед ки дар ҳамонҷа бидорем видеоро уҷа мепартоем видеоро. ва тиктокам уҷа аллакай кушода прямой эфириш кушода шуд. метавонед дар ҳамонҷарам мисол видеоро мегузорем, дар ҳамонҷарам тамошо кунед ва видеоро дастгирӣ кунед. ҳама вақт кӯшиш кунед ки ҳам як бародари мо шумо мақсад доктора ягон чиз аст, мақсад дастгирӣ кунем. жалко жалко. комментариётон ҳастан мегирем. иншоаллоҳ ки аллакай хонданро сар мекунем. салом алейкум. Чи гап хабарам ин ки мақсад бародаро билетро харидорӣ кунед. ҳасанзода хуш омадем.
Сергей Петрович, доктор биёред бародар зинда бошед. Бародарҷон, як 3 рӯз пеш горла дард кард, сурфа печид. Доктор чӣ дору гирем? 3 рӯз пеш агар сурфа дошта бошед шумо, яке агар сурфатон тозе давом дода бошад, метавонед сироп бромгексин сироп барои сурфа бениҳоят ин фоидаовар аст, чунки ялакаера вақте ки ман худам истифода мебурдам, дар рӯз метавонед 5-6 мартаба қушуқча истифода баред. Метавонед ки мақсад сурфатон нест мешавад, албатта ки нест мешавад. Нест мешавад. Ман ҳеҷ адолат накардам. Шабоз бемории желудкаем. Бемории желудка ки боши, бародарҷон, дар WhatsApp нависем, бемории желудка мисол камтар бояд анализ сабрат кардан накунем. Мисол чӣ дар мекунад? Карта барои билетхарӣ инами рақамҳо 915. Касоне ки билет харидагӣ нестанд, маълумот гӯям 2000 билет 10000 рубли рисид. Қасам ба худо ягона мехӯрам, агар касоне ки мақсад билет гирифтагианд, конкретан билет гирифтагӣ ҳастанд, вора ман конкретан ёрдамшон мекунам. Теъдоди билетҳо 5000 буд, ялака 5000 4 мондагӣ. Лекин касе ки 5000 билет, 5000 подписчик касе ки билет мегирад, вай меояд дар назди ман қадр дорад, дар ҳамин ҷара мо крогаронро мегӯем, мисол ҳамин одамо ялакай метавонад тобаташо бепула. Инҷа ҳама медонанд ялакай. Вале барои тобаташо на барои як рӯза, барои ҳамарӯза мақсад постоянӣ ва тобаташо бепула. Барои консултатсияти доктора пул намегирад, абсолютно. Консултатсияти доктора пул намегирад. Вай доктора ман пул метим намедиҳи, аз ҳисоби ман аст. Илтимос бародаро, билетҳоро харидорӣ кунед, поделитсия кунед, чунки поделитсия кардани видеоҳои ман ин барои манфиатҳои шумо аст. Албатта ки дар ягон ҷо ки меравем, мақсад шумо вақте мегӯед ки тоҷик фалон тоҷик шудагия клиникаша, албатта ки шуморо ба фирӯ фахр мекунед. Мегӯем фалон тоҷик. Значит албатта медонед ки ҳозир дар ин даври замон бародарои мо шумо чӣ хел гӯям, ҳар вақти намози таровеҳ мардум таровеҳ мехонанд, бисёрашон намедонанд, вале то саҳар хеле бародарон медонанд дар ин канал. Стоматология иншоалло ки мекушоем. Ялакай доктори лоро мо дорем, кардиолог дорем, диски уролог дорем, диски хирург дорем, осрозиси хирург дорем, травматолог дорем ва дигар доктороро дорем. Илтимос бародаро, бидроем подписатсия кунем, дастгирӣ кунем, билетҳоро харидорӣ кунем. Теъдоди билетҳо 5000 буд, 4000 мондагиаст. Видеоро поделитсия кунем, дастгирӣ кунем. Ин барои шумо хубтар аст, барои ман не. Барои ман дар кор бошад, ман худам дарак меём. Ва пеш аз прямой эфир кардан бениҳоят ман кӯшиш мекунам ки мақсад камтар бурӯ гап занам, вале ҳамин прямой эфир чӣ хеле аст ки бурӯ гап заданам наметавонам. Хеле гап хабар. бародари ӯзи ки бидроем менависем, комментарий хуб менависем ва лайкҳоро мегузорем. Лайкҳоро
ва бародару азиз, рӯзҳои наздик як видео мебурад. Видео оиди дастгирӣ кардани як модар ки модар бемории рак аст. Илтимос бироед дастгирӣ кунед. Мисол чанд сумма аст, бародарро дастгирӣ кунед, бисёртар хуб мешавад. Ин барои мо шумо дар рӯзи қиёмат як хайр мешавад. Модарро ки ёрдам кардем, албатта иншоалло шуморо рӯзи қиёмат худованд дастгиритон мекунад. модар бемории рак шудагӣ аст ва аз ин бо бемории эпилепсия бо зунош дар мекунад. бениҳоят оҷа аллакай худаш аз хела боз шудагӣ буд, дастгирш мекардам, вале ҳолатшо оварда ба нахоз оварда расон. 2 рӯз 3 рӯз пеш видео кардагӣ ҳастем. оҷа аллакай бояд рӯзои наздик видеош дар ҳамин канали хайри моҳоҷир бояд мебарояд. илтимос бародарро дастгирӣ кунед. 50 рубл аст, 100 рубл аст, чанд рубл аст. салим бародарҷон, дигар ҳангам намуд. рӯзадорум ҳамин қа мегӯм баландтар гап зад, мега намешавад. бародарро медонем, билетро хариро мекунем. билет 2000 ай. барои тавбати худат 2000 чие? 2000 рубл ирси. бадро жилет накунад, 2000 харидорӣ кун. билетот қариб омадаги ҳастанд. иншоалло ки тавбатотон бепул мешавад иншоалло. иншоалло ки бародаро вақте ки мо кушодем аллакай клиникамона, дар он клиника бемории занона, бемории мардона ва бемории кӯдакона аллакай табобат карда мешаванд. Бидонем мардам бародаро чӣ каранданд. дастгирӣ кунем. дар группаи ман кадомида гинеколог дар кор шуда. иншоалло ки метавонам, шинос дорам, шинос ҳаст, метавонам дастгиришон кунам. ягон мушкиле надорам. фақат мушкиле аз он аст ки шумо дастгирӣ кунед, каналро дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, билетро харидорӣ кунед. мада 5000 подписчик ва он 5000 билетон савдо вуҷud брава вуҷud. все, мо картара маҳкам мекунем. чӣ гапи гуфтагӣ ҳастем, ба гуфтаҳомон мақсад меистем. аи коре ки ман гуфтам ягон бо фоида намебинам. наоборот ман минус мерам шояд. лекин вақте дар сина задӣ, вақте ки гуфтӣ ки клиника мекушом, бояд
мужик сказал, мужик сделает. вале худо шоҳида ғарза шумо ман мисол ягон хеле спонсоре ки бигӯӣ ки фалони спонсориш кардааст хеле хеле не ман ҳамин ғарза ман аввалш ба худо ба ниёмаш ба шумо такя дорам ки мақсад шумо бародаро дастгирӣ кунед. вақте ки ҳар як духтур, ҳар як ҳофиз, ҳар як инсон, ҳар як одам як мухлис мегӯянд, мухлис дорад. бояд шуморо мухлиси моро бояд мухлис дошта бошед. мухлисотон бояд моро дастгирӣ кунед. хеле ки ҳофизоро дастгирӣ мекунед ки фалон ҳофизоро, албатта ки шуморо бояд моро дастгирӣ кунед. рамазони хубаш ҳамин аст ки обу чоя фақат задаам мегирӣ бародар. салом алайкум, салом алайкум ғарбӣ, салом алайкум бародаро. метавонед подписатсия кунед, дастгирӣ кунед. ҷада бачаҳо наистесиянд, ман бояд салом. салому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. дӯстони азиз бародаро, мо дар праймои эфири ютуб қарор дорем. саволтон намедонам дар бораи гинекология буд, чизе буд, маромад кида гинеколог дар бораи чукади чанда дига билет 4000 билет монда. салому алайкум духтури кие шумо? камтар маълумот методед раҳмат. саид рустамов. ана ҳамҷода як бародар навист ки детский хирург и взрослый хирург. метавонед ки мақсад савол боша, саволта кайструка сар мешавад. бародари ғариб, насиб бошад рӯзҳои наздик иншоалло ки стройкаш сар мешавад, вале то сар шидан билетҳо савдо шидан рафтана уҷа аллакай мо уҷа ҷой ёфтагем, уҷа аллакай аренда уҷа мегирем, корро сар мекунем, барое ки мақсад беморони мо бениҳоят бисёр шудагӣ ҳастанд. ва хайки ман намегум ки мақсад вақте ки аренда гирифтам бениҳоят ман конкретно мегум ки арзон, конкретно арзон дастгирӣ мекунам, вале аппаратҳом намерасанд. аппаратҳо мақсад хайки ёрдам кунем бисёр хуб мешавад. биё сар кардем бирем ҳашак кунем иншоалло насиб боша. инам бародаро рӯзҳои наздик ман эфир мекунем, биёин дастгирӣ кунем. бениҳоят ҳама каса зур мешавад. аввал аренда кор мекушем. бародаро хай чӣ кор кунем охир? барои як клиника кушодан бениҳоят ана пули калона. ин 50,000 билети ҳичи нест. ҳоло он ки барои як литсензияш аз 400-500 ҳазор зиёд меравад.
бародарҷон, дар прямои эфири ютуб қарор дорем. Касе ки мақсад гинеколог ва доктор бошад, хай ябор ман мехостум ки бифаҳмам ки оиди кадом узви занона мақсад вобаста ба вай ман маълумот медодем ки кадом доктора муроҷиат кардан дар кораи бисёр хоҳаро ва модарои мо гинеколог мегӯям, вале дар асл нигоҳ мекунӣ гурдош мега дар калисте. Салом ака, сӯзи хубӣ? Шигр мешавад раҳмат браҷон, худо ба шигр. Дасти кадоме буд, поча кадоме буд, вая ман имрӯз дидам. Ростгап агар ҳақиқат дошта бошад, ман намедонам ки мақсад агар дар куҷое ки бошад, биё ман иншолло ки ҳавая операсияш мекунам. Вастанавид мекунем иншолло. имрӯз дар ман намедонам кадомеро мақсад чиликош ҳам хел задагия, намедонам ё ғалтида ё ки араб бурдаши чӣ хеле ки мақсад чиликош хомуси маъюб шудаги аст. барои ҳамин ман голос додам ки ман короам метавонам маромад биёед, кадоме ки бошад биёриш, ман бинамоиш кора сар мекунам. барое ки ин рӯзҳо аз сар нагзаштага ин чизҳоро ман медонам. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстонсозӣ саломатӣ хуб омадтаен, чӣ покади чол дорем? агар вақти билет гирам билет шумо кодро мекунем я маълумот медодем? агар вақте ки шумо билет мегирем бародарон, билет ҳамин хел аст ки мақсад ном фамилия шумо нависта мешавад ва агар бигӯем код метиҳем, ягон мушкиле надорад. ном фамилиятон, номери телефонтон ва дар компютер ва дар журнал қайд карда мешавад. ин ҳам мақсад ба он хотире ки мақсад ҳамон бародарон вақте ки пеши ман мебиёянд, ҳаминро ман донистанам дар кора ин шарт ва зарур аст ки фақат вақте ки муроҷиат мекунад, албатта вай ба он хотире пул мегузаронад ки вай ёрдамат карда ягон муроҷиат мекунад оиди бемориш. мақсад любой инсон, ҳамин ҳар як шахс мақсад гурдош дар мекунад ё ки миёнаш дар мекунад. ира донистамон дар кора ки мақсад одамизод бебеморӣ намешавад. одамизод беморӣ намешавад ва ҳатман кӯшиш кардан дар кор ки ин билетҳо ҳичи нестанд. ҳамин берун биромадӣ, агар мошин дошта бошӣ, ба фирма ҳар рӯз мошина 2-3 ҳазорӣ мехӯрад. мошин дошта бошӣ, агар метро ки ба метрои асосӣ рафтӣ, хелаш ҳамон 1000 рубл рисира дар метро расход мекунӣ. ин барои мо шумо хубтар аст. аслан бояд мо бародарон
باید یکدیگرمان را دستگیری کنیم. ولی انشالله من نگاه کرده هستم که برادرانی که مقصد دستگیری کرده است یعنی نامش نایستگی هستم انشالله که و یا در من بنیاد همه قدر دارن ولی این کسانی که مرا دستگیری کرده هستن ولی 2000 یا خیلی بودم 5000 گذراندگی است карта дар дига мароф дорад ва кодиш чиш меяд ку сообщенияш дар ман мебияд ку мисол телефони ман барои он қарор бародаро билетҳоро харидорӣ кунем хубтар мешавад. Билет 2000 ай карта бо номи Бейрут ва ҳамҷои ана 2000 али аммо билет айсар не бис ана гӯшка ки али удалид накӣ Муҳаммад кияй нами кияй бис монуш ана монуш ай гап зана удалиш накӣ алида ман бифаҳмам ки вай кияй ҳавоиш ки менависа илтимос удалишон накунед ман бинӯшон ино он касоне ҳастанд ки мақсад любой кас риха хӯрад бекан любой кас агар кори хубирам кори гандагирам ино он касоне ҳастанд ки намедонанд ки сухан дар бораи чӣ меравад донанд шояд ки камтарак ақлшон дар ҷойшон ҳастад. Муҳаммад Маҳмудов агар худат маро мешунавӣ илтимос ябро бинавис ё ки номери телефони ман 915 398 32 бинавис мада дар ҳамин гапе ки худат нависӣ ман ответ мекунам иншоалло. худоро шукр мешавад сози худо саломатӣ хуб аст зафарчӣ кунед чӣ дорем вақте ки як кори хайра медонем ки вақте ки як кори хайра сар кардӣ ку бениҳоят то анҷом расиданашад бениҳоят мушкил аст бениҳоят хеле азоб мекашӣ вале пайдо мешавад одамое ки мақсад фақат кӯшиш мекунанд нешананд вале худо шоҳид аст. нафаҳмидам Соров салом ҷони ин Саида ли амҷаи бародаро азиз вақте ки дар эфир дуромаде илтимос якдигартона гапои қабеҳ назанед илтимос гапои ганда назанед чӣ дар кор дар ҳамин дунёи дурӯза як бор омадем як бор мерем афсӯс я рафиқ буд фикр кардам ҳамоай не иҷода ягон рафиқ пафиқат нестай чӣ накунем вале код метавонем алишер ҳамин рӯз боатм як кор мекард дар ҳамин прямой эфир якҷоя мешудем бисёр хуб мешид прямой эфирда
پگاه گپ نیست دوست عزیز، گپ نیست شما درشون نکردم دکتر. نصیب او انشالله کشی میکنید در پرایمای فیلم بسیار شینیم بسیار خوب میشود، چون که پرایمای فیلم شیشتندم برادرو همه وقت کوشش میکنیم پراموی فیلم در شیشتن گیریم، ولی التماس بروین انا کانال подписаться کنین، دستگیری کنین، لایکاتون گذارین. التماس برادرو تو همین سحر کو یک مقداری 200-300 نفر کو همین 400 نفر просмотр میگیره همین ویدیوی من. بدون بچه بدون подписаться کنین، انا بلیط رو خریداری کنین. این گپ نیست، اینجا علی هستیم مقصد، اینجا علی هستیم، ابوبکر هم هستیم، مقصد هم همچنین. همین سوالسی انشالله که مراجعه علاقه میبریم نصیب باشه با پگو دیگه کشش میکنیم تیسید داریم. ای برادرو عزیزی، برادروی شیروی نر، برادرو عزیز در می کانال دیگریم دکتر بهروز روی التماس کانال معرفت داره، هیچ کار نگاهش نمیکنه. کانال دکتر بهروز روزی من می نویسم، التماس روی دهوایم подписаться کنید، خوبتر بشه، بسیار خوب بشه. لایخوی محمدشاه باشه همه دستگیری میکنن، یعنی عملو شیطانی را هیچ گپ نداره. ای آدمی خیلی ولی سر میشه و کارهای خوبی یالکه در کارهای خوبی همه وقت مشکله یک کار به انجام رسوندن، ولی اگر در کارهایی که باشد که شیطانی باشه سرازو نگاه میگی یالکه ویدیوش میلیون پراسموتر گیری. تو سر نگاه کنه اگر 5000 подписчиков نگاه کن، هم 400 تا 300 نفر تماشاش میکنه. ما اهمیت نمیتیم انشالله که با کوشش میکنیم که همون مخلصای خودمون انشالله بلیط رو خریداری میکنن. Так برادرای عزیز، برادرای عزیز مهربون، این کانالی که هسته مقصد دکتر بهروز، این مقصد 33 تا подписчик داره. بدون برادر رو دستگیری کنید، подписаться کنید. если что اگر رفته و مقصد کانال удалить شود میتونید شما در اینجا بدون подписаться کنید. بله بشتا بزنیم بشتا.
Так. Бародарон азиз, як борга мегӯям, барои харидорӣ кардани билети табобатҳои бепул шумо метавонед бо номери 915 398 3268 билетҳоро харидорӣ кунед. чунки вақте ки шумо мегӯед барои консерта табобатот бепуле, иншоалло ки мо дастгирӣ мекунем. Ба дастгирӣ кардан мо ақибнишинӣ намекунем. ира ҳама вақт гуфтам ва мегӯям, дастгиритон мекунам иншоалло. вале тамоми бародарон бемор мешаванд, албатта ки вақте ки худат омадем табобатот бепуле. Бироин дастгирӣ кунем бародарон. табобат бепуле 2000 то метавонед аллакай табобатотро бигирем. барои як бор не, барои ҳама вақт, вақте ки худат дар федератсия ҳастем метавонед табобатотро бепул. ин ман будам, доктор Бероз. ҳамеша тансиҳату хонобод бошед ва ҳеҷ маҳал дардро набинед. касоне ки медонанд камитаре нохуб менависанд, мо сазовори он гапҳои нохуби шумо нестем. илтимос гапҳои хуб нависед, чунки ман шахсан кӯшиш мекунам, вале агар дар бораи сухангӯям ки бошад, вале сухангӯии ман кӯшиш мекунам ки сухангӯим дуруст бошад, вале одамизод дар вақти сухан гуфтан метавонад ки як камтарак ошибка кунад. Так. боқӣ дар амони худо. худо нигаҳбон бошад. саломат бошед. тансиҳату хонобод бошед.